لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. блоги имрӯзамона аз ана ҳамин кӯча сар мекунем, аз берун. имрӯза влогмон фақат раҳу беруну ҳамин хеле блог меша бигем. тамошобинони азиз, мо сари хистем, сафар кардем ба сини больница. тамошобинони азиз, чанд рӯз ки ҳамин даводави духтур, ису рафтан, ису омадан. дӯстони азиз, сабаби духтур омадани модар чист? мо хостем ки соҳиби фарзанд шавем. барои фарзанд мо духтур омадему тавбат гирем гуфтем. мо худо ба шукр фарзанд дорем. якта духтарча дорем. духтари ман 12 солаҳа, синфи 6 мехона. хостем бо духтар монда амра кунем. баъдан ҳамин хел чандта духтурода ман рафтум. 1-3 сол шид бигем ман ҳамин тавбату даводави духтуру чанд каста мерафтим, ҳамаш бигем ҳамин як дарда гуфта. не ки мо бигем махдам бовар намекард, не дурӯғ мега гуфта дигар духтурда мерафтим. тамошобинони азиз, айвайш бо кам дарди чени мегирифтим, бо дигарш ҳамин кадом духтура таъриф мекардам бигем ҳамусу мерафтим. баъд ҳамин ахирон духтурда омадем, ҳамиам ҳавай дарда гуфтем бас дига духтур гардӣ, биё гапи ҳамин духтур гуфтагира мекунем. иқа духтуроида ки расухот кардем гаштем. баъдан духтур мо да назанчем дод, пеши врачи калонро имон карда гуфт ҳамусу бирен, ҳамунҷа тавбатота бояд ҳамусуда бигирӣ гуфта. чизе ки ай дасти мо омад мо инҷада кардем, мондагиша вай тарафта. мо рафтем вай духтурда интизор шудем. врачи калона врач омада коғазҳои мора дид, мора гуфт ки 14 октябрда миёи хуб мекунӣ духтурда мара. ман бояд 14 октябр насиб карда боша кунӣ то амрӯза агар соғ саломат бошем, баъдан ҳамунҷа меравем духтуру хуб мекунем. ада духтур хайдо кунем ки соғ саломат ман личениюма гирем, бо ба хонара биём, ба ҷо маконма бигем. ҳамин хел тамошобинони фарзанда худованд ба мо ато мекунад. фарзанд бигем неъмати парвардигор аст, атокунандаш худованд аст. лекин як чиз сабаб мешава, меган як дору ё як духтур бигем як чиз сабаб мешаву, ҳай ҳавай мисол мо соҳиби фарзанд мешавем. барои ҳамин мо ҳамин хел духтур ба духтур гаштем. ай дорухарию дорухария бигем аптек гаштагим бовар кунем. ҳамин хел дору то ҳозира ҳамин бигем 3 сол шид фақат ҳамин дору қатӣ. як моҳ агар дам гирум, бо мондагии рӯзум ба дорухарӣ мегзара ки худованд мода фарзандия. барои ҳамин хел личениёра мекунем. бои москвара шумо худтон медонед тамошобинони азиз ки полис надошта бошӣ беҳад қиндай, нархаш қиматай. якта просто ҳамин хел консултатсияш 3500 ҳамин хелайда гап мезана. қатид як 5 минут қатид гап мезана, ҳамин хелай нархаш. ман граждани Россия нестам, полисам надорум. шавҳарам бигем граждани Россия, ман акс споридагим дар гражданство. баъди кай буд як моҳ пеш ман шумо дар блог када паст кардам ки мо рафта завлин нависем, бояд мада вай кунам, қабул кунам. агар документумона ман бояд як гирмда документума туғри кунам. ирӯз худоро шукр ки хабари хуш ба мо омад. шавҳарамда занг задан, гуфтанд документотон тахш шудак, биёем бигирем. насиб када боша мара ҳамин рӯз мо қати шавҳарамда каса сафар дорем тарафи Тамбовский област. тамошобинони азиз, ба мо роҳи сафед дуо кунед соғ саломат ба ҷо маконмона бирасем, бо айусу соғ саломат биёем ба хонамона бидроем. баъд ман шумода мегӯям ки чӣ проблемаҳо буд дар ҳуҷҷатҳои ман, чиз набуд, ҳамаша шумода аякмиш нақл мекунам. ман боварӣ надоштам ки ҳуҷҷатҳои ман дар ҳамиҷа ҳал шавад, лекин худо ба шукр ки ҳал шидак. ҳамаш ба розигии худованда. тамошобинони азиз, блоги имрӯзаро дар ҳамиҷа ба охир мерасонем. дӯстони азиз, аз ҳамагитон миннатдорам барои суханҳои хуб, барои комментариҳои нағзтон, барое ки дастгирӣ мекунем канали моро. шумо ҳастем ки канали мо пеш меравад. хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеоҳои оянда, худованд ҳамагитон нигаҳбон бошад.